Раника хол аз ҷисми худ қонеъ набуд. Вай аввал кӯшиш кард то бо роҳи варзиш ва парҳезӣ бадани худро зебо кунад, аммо аз ин натиҷаи қонеъкунандаро нагирифт ва мақсад гузошт то ҷарроҳии пластикӣ кунад, вале арзиши ин гуна амалиёт барояш қимат буд. Боре хол эълони дармонгоҳеро дид, ки назар ба ҷойҳои дигар хело арзонтар амалиёти ҷарроҳии пластикиро пешниҳод мекунад. Вай ба ин муассисаи тиббӣ дар Майами рафта розӣ шуд то ҷарроҳии пластикиро анҷом диҳад. Дар натиҷа ҳолати саломатии вай ҳангоми ҷарроҳӣ сахт вазнин шуд. Аҷоибаш он ки дар ин клиника шуъбаи реаниматсия вуҷуд надоштааст. Раникаро бо мошини ёрии таъҷилӣ ба беморхонаи дигар интиқол доданд, вале аллакай дер шуда буд, зеро ӯ дар мошин вафот кард. Пулис ба тафтиш оғоз карда маълум намуд, ки ин клиника сифати пасти хизматрасонӣ дошта, бо нархи арзон муҳтоҷонро ба доми худ меафтондааст.